моро модарам ҳамин се духтара ҳамин хеле калон кард. Апамам шавҳар кардагӣ буд ва хонамон намемондааст модарам ки ягон чӣ кана кору иваз бина. Нигоҳ кун мегуфта чизе ки хости кун, чизе ки нахости накун. Моро ҳамин хеле се духтар калон шудем, алҳамдулилла хонаи шавҳарамон кора агардашт баромадем. Ман, хоҳарам, апам. Моам духтаромон ҳамин хеле калон кардем. Апамам се духтараш ҳамин хеле тарбия кард. Ба шавҳар, ба хона дарам кори ҷамъиятам мекунанд, кори хонаро мекунанд ҷиянон ҳар се. Якташ муаллимаи ибтидоӣ, якташ дуташ тарбиятгар дар чӣ боғчаи кӯдако кор мекунанд. Хоҳарам духтараш ҳамин хеле тарбияи хуб кард, шавҳар дора, вале арӯсе кӯдак надорад. Духтари ман иншоаллоҳ ҳамин хеле тарбияи хуб мо метем, лекин духтара набояд маҷбур кард ки тӣ кора кун. Дар хонаи шуд меори кора ядаш не бироӣ. Охир одам мехостагиам кора ку бутона ку метона мекунад. Ина мисол ман нигоҳ кардам, мадарам намонд ягон нона гӯ бичаспон басета, як килчара бичаспон басета, лекин дар зеҳним гирифтам ку фақат кӯдакоро дар сараш назанед ҳеҷ гоҳ. Ҳеҷ гоҳ дар сари кӯдак ба шапалоқ амхелам назанед. Фақат сари кӯдака то хоҳед сила кунед, ай пешони кӯдак муча кунед. Анами ҷои муча кунед кӯдака ку, анами ҷо фақат модари ман падарам муча мекард, ман духтарчам муча мекардам. Анами ҷои аҷоиб аст ки анами ҷа ҳамин хеле кӯдака бо меҳр калон мешавад ки ҷои асаб аст мисол имҷам дар асаб таъсир мекунад. Ҳамин хеле муча мекунед ку. Ман духтарчамро ҳар рӯз пеш аз мактаб рафтан, аз мактаб омадан, пеш аз хоб рафтан, аз хоб хестан буса мекунам. Ҳатто ман духтарама 7 буса мекардам як кӯдакиш. Чӣ хеле буса мекардам, айҷаш буса мекардам, 1 та, 2 та айланҷо, 3 та, 4 та, 5, 6, 7 та буса кардагим духтарчама як кӯдакиш. Як бор акама гирифт, ҳамин хеле духтарчам айда буд, 7 та буса кард ай пешони, ай ду чашмаш, ай биниш, ай ду лунҷи рӯш, ай иҷаи манаш. Акам гуфт ира кӣ нишон дода? Гуфт очаҷон омада ҳамин хеле буса мекунад. Қанта бизан гуфт ҷиянҷон. Гирифт ҳамин хеле дар оғӯш гирифт. Кӯдак духтарам ба фикри 2 сола, 3 сола буд. Қанта бизан гуфта бусои зур мекарда гуфт. Баъд мара гуфт хоҳар гуфт чӣ мехоҳӣ? Мегӯям гуфтам ҳамин хеле гуфтам хост тидил қади гуфтам пайдо шуд ки ҳамин хеле кӯдак бояд ки 7 буса қади бояд калон кунам ки 7 замин 7 осмон аст. Кӯдака бояд ки ҳамин 7 бусаро бояд кунем. Аз чашмош бояд буса кунем, аз пешониш, аз бини, аз ду лунҷи рӯш, аз зери манаш ки. Лекин ҳозир духтарчам калон шудеса мегӯяд очаҷон фақат дар инҷа бусам ки мегӯяд инҷа буса. Ман лекин падару модарам фақат дар пешони буса кардагианд. Дигар ҳеҷ ҷо буса кардаги нест. Бо ҳамон мерафтем пешони буса кунем гуфта. Буса намекардам, мегуфтам очаҷон мара пешони буса ку ки падарам гуфтам ай пешони. Ҳола хеле пеш одамон хеле буданд. Ҳамин хеле чӣ мегӯянд ва ёдам хеле қабул буд. Ҳамин хеле духтара ҳеҷ гоҳ фақат ба меҳрубонӣ гӯяд ки нигоҳ кун, ёд гир, нигоҳ кун духтар хоҳад ку нигоҳ мекунад мегӯяд. Лекин нахоҳад ку мегӯянд ки саго ба зурӣ ишкол бурда намешавад. Саг ҳеҷ гоҳ мисол ки меҳрубониш мекунем, саг меҳрубон мешавад одам қадим аст. Инсон фарзанда ки меҳрубонӣ карди, меҳрубонӣ қатъи ёд намегирад. Албатта ки ёд мегирад. Ҷияни марам як ҷамъи худам хостгорӣ кардам, дар як оила келин кардам. Баъд хиштомонаш гуфтам ки ҳамин ҷамъе ки ман намедонам ки чӣ ҳунарҳоро дорад. Баъд 2 ҳафта пас як моҳ гузашт рафтам ҷиянима хабар гирифт. Дар тӯиш натонистам рафта. Корм бисёр буд, ранги ҳозира бар ин. Дар шаби никоҳаш рафтам, табрикшон кардам. Хиштомонашон омадагӣ буданд. Гуфтам мебахшед холаҷон, фикр накунед ки бо ҷиянима ман гуфтам дониста бар шумо меёнарӣ кардам. Ман намедонам ҷиянима чӣ пухта метавонад. Ҷиянима дар дигар шаҳр калон шуд, ман дар дигар шаҳр кор фаъолият мекунам. Хандид занак хиштоман худам ҳач кунад хиштомани ҷиянима гузашт. Гуфт ҳеҷ гап негуфт, чизе надониста, шумо таълим метем. Баъд як моҳ пас рафтам ҷиянима харгирӣ, хиштоман гуфт ки ина нона пухтагии ҷиян гуфт. Дидӣ чӣ хел ҳунар дорад ҷиянат. Қаноша бизанад раҳмат ба падару модараш ҳамин хеле калон кард. Алҳамдулилла гуфтам ҷияным ҳунари номпазир дошта. Гуфтам ранги холаш гуфтам агар беҳунар мебуда мегуфтанд ки ҷияни беҳунар давом меёнарӣ кардӣ. Мо гуфтам пушт ба пушт гуфтам ба нону ба пухтапазӣ ба маза омадагӣ авлоди мо ягон зане нест ки нону чиро пухта натавонад. Гуфтам тарафи хиштоманаш гуфтам мо авлоди мо номпазу чӣ мегӯям ба ҳунару ба ҳамин хел чиз ҳастем. Ҳамин бобои ман бобо калону модар бобош мегуфта ки зан ҳами пухтпаза духтана бидона басаш мегуфта. Ҳами ду ҳунар дошта боша зан мегуфта бас. Гузаштагоҳ бибиҳои бобоям мегуфтанд ки фақат пухтана духтана битонад. Пухта духта. Дигар ҳеҷ дар кор нест ягон ҳунар барои зан. Дигар кор кори марда мегуфта. Бобо калони мо, бобои модарам. Бобои модаришон. Бале ҳамин хеле. Ана бобои худам падари модарам мегуфта ки зане ки рақс карда наметавонад вай зан нест. Зан бояд ки рақс карда тонад. Кулобиёам хелеянд. Мардуми кулоб санъат дӯст доранд. Ҳамин хаса бобо бибиҳои мо аз тарафи чӣ ҳастанд мебошанд? Судараи балҷувон. Хоб лайк ва подписаться фаромӯш накунед. Илтимос.